салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дар бораи бозии баҳсбарангези Реал Мадрид ва Атлетико гап мезанем. кор ин хел аст ки то оғози марҳилаи пеналти ё худ зарбаи баҳсбарангези Хулиан Алварес ягон гапи зиёдтӣ набуд. дастаҳо барои баромадан ба марҳилаи якчорниҳои муборизаи арзанда бурданд. Атлетико дар рафти бозӣ ва дар зиёди фурсатҳо як сару гардан аз Реал боло бозӣ кард. инҷо ҷои баҳс нест, аммо баҳс дар зарбаи Хулиан Алварес ҳаст ки бо ин сабаб Атлетико аз Реал шикаст хӯрд. оё хулосаи довар дуруст буд ё не? фақат ҳамин чизро таҳлил мекунем. системаи ВАР зарбаи Алваресро бар асари ду маротиба ба пояш расидани туп бекор кард. вале чаро такроран нагузошт ки зарба занад? кадом қоида ба Реал Мадрид кӯмак намуд? Хулиан каме лағжид ва пои дуюмаш ба туп зад. ҳамин буд баҳонаи асосии доварон. дар ин ҳолат наворҳои такрорӣ чизе аён набуд. инро наворҳои системаи ВАР тасдиқ намуд ки пои чапи Алварес ба туп расидааст. оное ки футболро хуб мефаҳманд медонанд ки чунин ҳолат дар футбол мумкин нест. ҳангоми зарба задан расидан бо туп бо пои дуюм қонуншиканист. баъди тасдиқи ВАР ҳама баҳс кард. худи Алварес тамоман гап назад, чун медонист ки мусичаи бегуноҳ нест. расман ҳамааш айби ӯ буд. аммо ин қарори ғайриоддии ВАР бешубҳа барои Атлетико шок овард. ин қоида чӣ қоида аст? ин қоида дар қатори қоидаҳои дигари футбол равшан тафсилот ёфтааст. агар пас аз задани зарбаи 11-метра бозингари зарбазан бори дигар ба туп расад, пас дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии озод таъин карда мешавад. вақте ки бозингар дар ҳолати марҳилаи силсила пеналти ду маротиба ба туп мерасад, дар ин ҳолат рафти бозӣ нест ки зарбаи ҷаримавӣ таъин карда шавад. аз ин рӯ Алварес қоидаи бозиро вайрон кард ва ба ӯ зарбаи ҷаримавӣ надоданд. довар инро ба он хотиро дер муайян кард ки дар туп ягон ба истлоҳ датчики муайянкунандаи зарба набуд. аслан чунин тупҳо дар чемпионати Аврупо истифода бурда мешавад. ҳамин тавр Алварес ба қоидавайронкунӣ роҳ дод ва пеналтиаш бекор карда шуд. ин ҳолат аксар вақт рух намедиҳад. одатан чунин вайронкуниҳо ба майдонҳои тар алоқаманданд, вақте ки бозингар лағжида пори дигарашро идора кардан наметавонад. ва акнун дар чунин лаҳза ба Хулиан Алварес бахт нарасид ва Атлетико аз ҷониби Реал Мадрид дар марҳилаи якашфинали Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуд. дар нишасти матбуотии баъди бозӣ Диего Симеоне даромада ҷониби журналистон дод мезад. ӯ гуфт ки агар шумо расиши пои Алваресро ба туп дида бошед, даст бардоред. ӯ ин гапро 3 маротиба гуфт ва касе даст набардошт. Симеоне ин ҳолатро як масхарабозӣ унвон дод. фикр мекунам барои баҳс кардан бо ин ҳолат кори нодуруст аст. қоидаро вайрон кард, довар муҷозоташ намуд. агар ин ҳолатро довар нодида мегирифт, ба фикри шумо нисбати Реал ноадолатӣ намешуд? корти дебетии Блек барои муштариони худ ҳангоми харидҳо 30% кешбек медиҳад. ба даст овардани кешбек хеле осон аст. шумо дар Русия кору зиндагӣ мекунед ва ба наздиконатон дар Тоҷикистон мунтазам пул мефиристед. пас корти дебетии Блекро ройгон аз Тибанк дархост кунед. бубинед ки ин корт ба манзараи ватан чӣ қадар зебост. бо ин корт шумо метавонед интиқоли мусоиди байналмилалиро бе комиссия истифода баред. бо дархости ин корт ба шумо дигар лозим нест ки ба бонк равед ва дар навбат истед. пулро мустақиман тавассути барнома интиқол диҳед. гиранда пулро дар як лаҳза ба корт ба арзи миллӣ бо нархи одилона мегирад. шумо ҳеҷ гуна комиссияи пинҳониро пардохт намекунед. махсусан пайвасти обунаи пурро муфид аст. бо он шумо метавонед дар як моҳ то 50 000 рубл бе комиссия интиқол диҳед. илова бар ин бо ин корт шумо метавонед маблағро сарфа кунед. танҳо бо ин корт харид кунед. масалан дар мағоза ва дар охири моҳ шумо то 30% кешбек мегиред. яъне то 30% аз харидани шумо мустақиман ба корти шумо баргардонида мешавад. дар барнома шумо метавонед интихоб кунед ки барои кадом хароҷот то 30% кешбек гирифтан мехоҳед. пул бо рубл меояд ва шумо метавонед онро боз ба чизи дигаре харҷ кунед. инчунин дар барнома метавон забони мусоидро интихоб кард. забонҳои русӣ, узбекӣ, тоҷикӣ ва қирғизӣ дастрасанд. хадамоти пуштибонӣ тавассути телефон ва чат низ бо забони модарӣ кор мекунад. барои дархост корт лозим нест ки шаҳрвандии Русия, сабти ном ё ҳатто симкорти Русия дошта бошед. кортро метавон ба шумораи телефони хориҷӣ дархост кард ва онро дар Федератсияи Русия гирифт. танҳо дархост гузаред ва кортро ба шумо дар ҳамаи ҷои дар Русия мувофиқ ройгон мерасонанд. худи дархости кор низ ройгон аст. агар шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ кунед, кортро метавонед дар шӯъбаҳои бонкҳои шарики ташкилоти амонатии қарзии хурди Матин ва ташкилоти амонатии қарзии хурди Эмин
эмин сармоя дархост кунед ба пайванди дар тавсиф буда гузаред, корти блекро аз Тибонк дархост кунед ва ба наздиконатон бе комиссия пул фиристед. шаби гузашта дар доираи бозиҳои ҷавобии даври якашниҳои лигаи чемпионҳои УЕФА 2024-25 дастаҳои Арсенали Англия ва ПСВ Нидерланд дар варзишгоҳи Эмирейтси шаҳри Лондон вохӯрда бозӣ бо ҳисоби 2-2 анҷом ёфт. баъди оне ки дастаи ПСВ ба хотири бо ҳисоби бузург дар бозии аввал шикаст хӯрдан маблағи тамоми чиптаҳои мухлисонро баргардонид ва ин амали арзандаи онҳо шояд садди роҳи ғалабаи навбатии лондониҳо шуд. бозӣ мусовӣ шуд ва мухлисони дастаи ПСВ ба як нав натиҷаи рақобати аввалро бахшиданд. бозии аввал байни дастаҳо бо ҳисоби 7-1 бо пирӯзии лондониҳо анҷом ёфта буд. ҳамин тариқ Арсенал дар ду рақобат бо ҳисоби 9-3 ғолиб омада ҳаққи ширкат дар даври чорякфинали лигаи чемпионҳоро ба даст овард. аммо бадии кор барои лондониҳо дар ин аст ки чунин ҳисобҳои бузург барои Реал Мадрид ки рақиби ояндаи онҳо ба ҳисоб меравад фоида надорад. 9 гол ба дарвозаи як дастаи бечора ҳатман убулиашро дар муқобили Реал мебинанд. Ламин Ямал дар бозии охири худ бо дастаи Барса ба як нишондоди муҳими таърихӣ даст ёфтааст, вале мо нодида гирифтем. ҳамлагари 17-солаи бошгоҳи Каталонии Барселона Ламин Ямал ҷавонтарин футболбоз дар таърихи лигаи чемпионҳои УЕФА гардид ки 5 ирсоли голӣ дар номаш дорад. рекорди қаблӣ ба ҳамлагари англис Тео Уолкот тааллуқ дошт ки он вақт ӯ 19 сола буд. дар тӯли фаъолияти худ Ямал дар 19 бозии лигаи чемпионҳо ширкат карда дар онҳо 3 гол ва 5 партофти головар кардааст. мавсими ҷорӣ Ямали 17 сола дар ҳайати Барселона дар ҳама мусобиқот 37 бозӣ анҷом дода 12 гол ва 17 партофти головар дар номаш сабт кардааст. муҳлати шартномаи феълии бозингар бо даста то соли 2026 мебошад. тибқи маълумоти сомонаи Трансфермаркт арзиши бозории футболбози испанӣ 180 миллион евроро ташкил медиҳад. дар 17-солагӣ 180 миллион евро нарх доранд, дар 42-солагӣ ройгон дар кор нест. хадамоти матбуотии Манчестер Юнайтед иттилоъ медиҳад ки бошгоҳ бар ивази варзишгоҳи Олд Траффорд варзишгоҳи нав бунёд мекунад. ғунҷоиши майдони нави Девони Сурх 100 000 тамошобинро дар бар мегирифтааст. хотиррасон мекунем ки варзишгоҳи Олд Траффорд аз соли 1910 инҷониб варзишгоҳи хонагии бошгоҳи Манчестер Юнайтед мебошад. Девони Сурх яке аз дастаҳои машҳури Англия ба ҳисоб меравад. фақат таи чанд мавсими охир бинобар сабаби натиҷаҳои бад дастаи мазкур ба як дастаи миёнаҳол табдил ёфту айни ҳол Манчестер Юнайтед дар зинаи 14-уми ҷадвали Премер-лигаи Англия қарор дорад. онҳо бовар доранд ки рӯзҳои бад мегузарад ва ҳатман ин майдон миқдори 100 000 мухлисро дар минбари худ ҷамъ мекунад. аз ин рӯ онҳо ин мавсим бештар ба инфрасохтори бошгоҳ таваҷҷӯҳи хоса карданд. бошгоҳи футболи мексикоии Пумас нисбати собиқ бозингари бразилии хеш Дани Алвес бо шикоят ба додгоҳи арбитражӣ муроҷиат кардааст. дар ин хусус Sports-S маълумот медиҳад. Пумас иддао дорад ки Алвес дар маҳбас ба обрӯи клуб зарар расонидааст. ҳоло дифоъгари бразилӣ мунтазири ҳукми додгоҳ аст ва ин ҳам дар ҳоле аст ки шиносномааш мусодира шудааст. баррасии парванда рӯзи 25 март дар назар аст. Пумас шартномаи Алвесро вақте қатъ кард ки нафари 41-сола аз Жуазеро моҳи январи соли 2023 бо иттиҳоми таҷовуз ба номузи зан дар клуби шабонаи шаҳри Барселона боздошт шуд. маҳз дар доираи ин ҷиноят ӯ ба 4.5 соли зиндон маҳкум карда шуд. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол шумо метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам даромада ссилкаи гузоштаи моро пахш намоед. дар аввалин пардохт шумо метавонед 8000 сомонӣ ба даст биёред. барори кор. ҳамлагари бошгоҳи Ливерпул Муҳаммад Салоҳ метавонад фаъолияти варзишии хешро дар дастаи Барселона идома диҳад. дар ин бора Спорт Диаро иттилоъ медиҳад. ба иттилои манбаъ намояндагони бозингари мисрӣ аллакай хидмати ӯро ба раҳбарияти бошгоҳи Каталонӣ пешниҳод кардаанд. манбаъ хабар медиҳад ки агар ӯ ба бошгоҳи Каталонӣ гузарад ҳамлагар бояд маошашро ба таври назаррас коҳиш диҳад то абардастаи кишвари Испания тавонад талаботи молиявии Ла Лигаро қонеъ гардонад. инчунин хабар дода мешавад ки Барселона нисбати харидории ин футболбози мисрӣ мухолиф нест, зеро бошгоҳро таҷриба ва сифати бозии ӯ ҷалб мекунад. аммо муколимаи ҷиддӣ танҳо дар сурати имконпазир аст ки ҳаҷми маоши Салоҳ бо сабаби мушкилоти каталониҳо кам карда шавад. мавсими ҷорӣ
салоҳ дар 39 бозӣ кулли мусобиқаҳо ширкат карда 30 гол ва 22 партофти голӣ дар номаш дорад. тибқи маълумоти сомонаи трансфермаркт арзиши бозории салоҳ 55 миллион евро мебошад. ва ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.